бозии охирини даври 11-уми мусобиқоти Лигаи олии футболи кишвар ин рақобати дастаҳои Истарафшан ва Душанбе 83 ба ҳисоб меравад. Дидори мазкур дар варзишгоҳи Истарафшани шаҳри Истарафшан доир шуда бо ҳисоби 2-0 ба суди мизбонон ба анҷом расид. Голи якумро дар дақиқаи 7 Салам Ашурмамадов вориди дарвозаи Душанбе гиҳо намуд. Дар дақиқаи 76 қисмати дуюми бозӣ бар асари қоидаситезӣ довар ба дарвозаи Душанбе 83 зарбаи ҷаримавии 11 метра таъин намуд, ки онро Илҳом Баротов бо муваффақият вориди тури ҳарифон гардонд. мо доштем ҳолатҳои хуб, ҳам рақиб дошт ва фикрам мо ҳолатҳои хуби худро ба дарвоза расондем. Акнун мо боз рақиби мо Локомотив Помир боз як рӯз истироҳати ва ё зиёдтар мешавад. Мо ба камтар қимтар мешавад ба бачаҳоро бози омода кардан дар кор барои ин бозӣ, барои ин ки баъди 2 рӯз бозӣ. Бозӣ аймо буде ки голҳоро дастаи Сарафшон зад. Ғалабаи Сарафшон шуд. аз сабаби бетаҷрибагӣ даста ки дар Лигаи олӣ бозӣ на сол якум аст мехелад.